бонувони азиз, шуморо ба кор ба ширкати бонуфузи атомӣ даъват менамоям. ширкате ки дар ҳақиқат дорои маҳсулотҳои беҳтарин аст. ширкати атомӣ маҳз барои он занҳое ки дар хона нишаста бе маблағ тиҷорати худро оғоз намоянд. номнавис шудан ва омӯзиш ройгон аст. барои ин шумо метавонед ба рақамҳои рӯи экран нависед ва тиҷорати худро оғоз намоед. хубии ин ширкат дар он аст ки дар як сол ҳамагӣ 2 маротиба харид мекунед. барои тиҷорати худро оғоз намудан танҳо шиноснома лозим аст. занкои шуморо интизор ҳастем. ассалому алайкум тамошобинони азиз. имрӯз ҳамроҳи малика поликлиника рафта истодаем. ҳавои мо беҳад хунук, барфа бинед, беҳад барф бисёр боридагӣ, шамол. малика мазаш набуд, чӣ хеле ки гуфтагӣ будам, ангина шудагӣ буд, гноини ангина. духтарҳо мехостам оиди ҳамин хемохем барои шумо камтар маълумот диҳам. ҳамин рӯз беҳад савол зиёд шуд. оиди хемохем ки барои пневмония фоида дорад ё не? Не духтаро, хемохем барои пневмония фоида надорад. барои чӣ ҳозир мефаҳмонам. пневмония духтаро ин як беморие ҳаст ки вируси ҳамин чиза куштан метавонад. агар шумо антибиотик нагиред, пневмониятона бартараф кардан наметавонед. баъди лечение антибиотик шумо метавонед хемохем гиред. барои чӣ? барои он ки хемохем ҷигари шуморо тоза мекунад. баъди табобат антибиотик кати ҷигари шумо все равно ҷигар ба зарар дорад. антибиотик беҳад зарар дорад. ба ҳамин хотир шумо метавонед ҷигарро тоза кунед, баъди антибиотик хемохем гиред. лекин просто хемохем кати пневмония табобат кардан намешавад. ман шумоя фиреб намекунам, дурӯғ намегум. ба ҳамин хотир ҷавоби ман ҳамин. бисёр савол шуд. имрӯз ҳамин личкаам ба 6 нафар савол додан. ба хотири ҳаво ҳамин хел будан, зимистон будан, гриппу, вирусу ин хело зиёд шудагӣ. ба фикрам барои ҳамин ман мефаҳмам модарое ки намехоҳанд антибиотикати табобат кунанд, лекин афсӯс мутаассифона танҳо антибиотикати мешавад пневмония, бронхит, пневмония ин чизоя табобат кардан. акнун ман педиатр нестам, терапевт нестаму аз ҳамин практикаи зиндагӣ, аз таҷрибаи зиндагӣ медонам ки ҳамин фарзандои худам соли гузашта 5 нафараш пневмония шудагӣ буд, вирусная пневмония. ҳамин антибиотикати мо табобат кардагӣ будем. ман худам уколоша худам кардагӣ будам. хонама маликаям ҳамин хел 7 рӯз антибиотик гирифтем, уколоша худам кардам. баъди антибиотик ҳамун моменти антибиотик кардан ба боз барои кишечник, барои рӯдаҳо бифидум бактерин истеъмол кардем, барои он ки рӯдаҳоям зарар мебинад. ана ҳамон хонаи коричневии кати сафед кати отделка кардагӣ, хонаи падару модарам духтаро. барои он подписчиконе ки нав ба канали мо пайваст. инҷо бошад барои шумо гел барои ҷомашоиро тавсия медиҳам. аз бренди Гриспи беҳад барои ман писанд омад. 167 маротиба шумо метавонед ҷомашоӣ кунед бо ин гел ва дар таркибаш пятновыводитель дорад. ҳаҷмаш 5 литр аст. артикулаша дар описании видео мемонам духтаро. баъдан барои гел ана ҳамин гуна контейнер заказ кардам. контейнерам нархи дастрас кати 300 рубл. артикули инам мемонам духтаро. барои аз канистраи 5 литра ба стиральни машинка рехтан удобни шуданаш ана ҳамин контейнера ман харидорӣ кардам. ва ана ҳамин гуна мерни стакан дорад духтаро. беҳад қулай будааст. марҳамат, артикулаша гиред, барои худатонам харидорӣ кунед. инҷо бошад духтаро, рӯзи якшанбе буд, рӯзи истироҳатӣ. келинам ҳамроҳи писарам ва наберам меҳмонӣ омадагӣ буд. якҷоя булочка омода кардем ва барои шумо камтарак навор кардам. дар ҳамин ҷо мехостам ба як комментария ҷавоб гӯям. дар влоги охиронам дар комментарияш навиштанд ки барои чӣ қати келинат русӣ гап мезанӣ, айба намедонӣ тоҷикӣ гап зан. ман борҳо ин савол ба ҷавоб додагӣ будам. келини ман аз дигар минтақаи Тоҷикистон, ман аз дигар минтақаи Тоҷикистон. баъзан вақтҳо мешавад ки мо якдигарам оя
лаҳҷамона намефаҳмем, ба ҳамин хотир русӣ гап мезанем ва ман фикр мекунам ки ин ҷо ягон ҷои айбӣ надорад. Соскулась в кармане, чтобы ее не потерять, пока вот метод. имрӯз қати соҷида тасмим гирифтем ки фарш тайёр мекунем. Амина нянка дорад, ҳамроҳи Маша ва Настя. ману соҷида фарш мекунем ва хӯроки нисфирӯзӣ тайёр мекунем. имрӯз гуляш кати пюре омода мекунем. Они во втором ящике большие пакеты. инҷо хӯроки мо омода шуд. ба мо иштиҳои таом ба шумо низ агар хӯрок истеъмол карда истода бошед. бонувони азиз, инҷо бошад шуморо ба кор ба ширкати бонуфузи атомӣ даъват менамоям. ба рақамҳои рӯи экран нависед. ин рақамҳои духтарои командаи ман аст. духтаро, марҳамат, ба кор ба командаи ман якҷоя кор ва фаъолият мекунем. инҷо бошад духтарои азиз, фарши қариб тайёр кардем. рӯзам бегоҳ шуд. влоги имрӯзаи мо ҳам ба охир мерасад. барои шумо ташаккури зиёд барои дастгириятон, барои лайкҳоятон. то наворҳои оянда, худо нигаҳбонатон. از دوست دیده آزار و از شحنه خاطر افگار، دور از دیار و از یار آمد وطن به یادم. با یاد اهل و فرزند شب شد بروز پیوند.